ассалому алайкум хамватонони азиз, дар рӯи экрани шумо бозии GTA San Andreas мебошад. дӯстони азиз, мо барои Карл бозӣ мекунем ва ба назди Локо меравем. дӯстони азиз, ба назди Локо рафта якта миссия мегирем ва ин миссияро иҷро мекунем. миссия яъне ки ба тоҷики супориш мешавад. супориш яъне вазифа. чхеле ки мебинем мо уже ба назди Локо расида омадем, аммо мо дар инҷа наистода рост ба қафои ана ҳамин чиз мегзарем ва дар инҷа мебинем ки автомат, ин автоматро мегирем ва обратно ба мошин савор шуда меравем ба пеши Локо. дӯстони азиз, чхел ки дидед, ин ҳам якта секретчи бозӣ мебошад. постоянно любое время ҳаминҷа омада шумо метавонед ҳамун автоматчаро гирифта. дӯстони азиз, ин супориша номаш T-Bone Mendes бидай. дӯстони азиз, имрӯз ҳамин супориша ҳамин миссияя иҷро мекунем. короче равед бисос ана ҳамун пакета гирифтогии одамоя пешашба рафта, пакета диздидагии бачачаоя ҳамаша пакеташа кашида гирифта ба пеши Локо гардонда биёред гуфтеста. ҳозир грузовика заставит карда пакета диздидаст чорта бача. короче ана ҳамун грузовика соҳибаша халос карда чор пакета ай ҳамун мотоциклисто гирифта мебиёем. намедонам дар даруни пакет чӣ бошад, пул аст, доллар аст ё ки ягон наркотик аст, ман короче намедонам. вазифаи мо рафта пакета гирифта омадан. мо уже расида омадем. якмаш, дуюмаш, семаш, чормаш, ҳар чораш гирех мо бошад медавем ба мотоцикл даганитес мотоцикл и короче гусос ҳамаша афояш рафта пакета гир гусос. короче ками якташана ҳамҷа бе ох блана гирех. давай сичей давай ба якташа гирифтем. акнун дар мобайн як 3 дақиқа 4 дақиқа вақт гузашт. дӯстони азиз, ман видеоя сад кӯтоҳ кардам. баъна ҳаминҷа ҳозир сеюмаша гирифтем. чорумаш мондагияй чормаш опа гирифтем. чормаша афсус ки мутаассифона мотоцикл омада ба девол зада ғалтидем. дӯстони азиз ва дӯстони азиз, се равно ҳамаи пакет дар дасти мо мебошад. картая мебинем харитая. мана ҳаминҷа ва расида омадан дар кор будааст. короче метикаем мекишем ва мо данана ҳаминҷа дем обратно зер мекунем. газа полни ход ва тормоз ва беляд ана ҳаминҷа меистем. чхел ки дидем кинчаҳои мотоциклча хес кард ва мо расида омадем. ҳаминҷа паст фаромадан дар кор ва ба пеши Локо меравем. чхел ки мебинем мо уже дар пеши Локо мебошем. миссия пройдена. $5000 авторитет плюс $5000 дода шуд ва плюс авторитет бардошта шуд. дӯстони азиз, бозам як бори дигар нишон медиҳам. ана ҳаминҷа бозам ки автомат пепе бидай. дӯстони азиз, ман гирифтам, шумоҳо ҳам гирифтана фаромӯш насозед. ба ҳамин видео имрӯза ба охир расид. дӯстони азиз, хайр саломат бошед. следующий супориш бода ҳаминҷа мешавад. дӯстони азиз, хайр.